ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза барои шумо реаксияи Рамзан Кадиров дар ғалабаи Ислам Махачев, пулҳои коркардаи Ислам ва Волконовский ва норозигии онҳоро омода кардем ва боварӣ дорем ки навор ба шумо писанд меояд. Моро бо лайку комментариҳои худ дастгирӣ кунед. Мо боша наворро оғоз мекунем. дӯстон, барои шумо беҳтарин хабар. Акнун шумо метавонед аз ширкати Шифофармо ҳама намуд дороҳои гиёҳиро бо нархи арзон ва сифати олӣ дастрас кунед. Дороҳо барои хароб ва фарбешавӣ, дарди дил, дарди меъда, пастаҳо барои хунукзадагӣ, барои қавӣ кардани мардонагӣ, барои шахсоне ки фарзанд ёфта наметавонанд, равғани усма, хилба, равғани сиёҳдона барои ҳамаи дардҳо, шампунҳои гиёҳӣ. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада дороҳои даркории худро бо нархи арзон дастрас кунед ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. Ҳамин гуна шумо ҳам дороҳои даркории худро дастрас мекунед ва ҳам канали моро дастгирӣ мекунед. оғоз мекунем аз суханҳои Рамзан Кадир ва оиди ғалабаи Ислам Махачев дар муҳориба зидди Александр Волконовский. яке аз беҳтарин ҷангварони муҳорибаҳои омехта Ислам Махачевро бо ғалабаи ба боварӣ табрик мекунам. дар турнири гузашта UFC 284 дар муҳорибаи асосии турнир ҷангвари рус бо ҷангвар аз Австралия Александр Волконовский вохӯрд. дар натиҷаи 5 раунди дурахшон бо қарори ҳамаи доваро Ислам ғалабаи ба боварӣ ба даст овард. ҳамин тариқ ӯ аввалин маротиба дар карьераи худ камарбанди вазни сабукро ҳимоя кард. ман шахсан бо Ислам шиносам. ба боварии комил гуфта метавонам ки ӯ инсони хеле ботарбия аст, шахси бонангу бономус. агар ки барои ягон кас имрӯза варзиш ҷои таҳқиру танқидкунӣ бошад, пас барои Ислам ин ҷое ҳаст ки ӯ тарафҳои беҳтарини худро нишон медиҳад. ӯ инсони босабр ва олиҳиматона аст ки бо ӯ суҳбат кардан хеле шавқовар аст. варзишгар маҳз ана ҳамин гуна бояд ки бошад. ман бо ҳамаи ҷангварон муносибати гарм ва бародарона дорам. барои ҳамин ман дар ҳар як муваффақияти онҳо сидқан хурсанд мешавам. бешубҳа ин муҳорибаи хеле шавқовар ва дурахшон буд ки дар он ғалаба сазоворона буд. боз як маротибаи дигар ҳамаи ҳамватанонамонро ва ҳамчунин Исламро бо ғалабаи ба боварӣ табрик мекунам. сидқан ба ӯ саломатӣ, муваффақият ва барор хоҳонам. боварӣ дорам ки ӯ бо муваффақиятҳои худ дар варзиш моро боз шод гардондан мегирад. бародар, ту беҳтарини навиштааст Кадиров. ва дӯстон, дар Қатар боша Ислам Махачевро ана ин гуна табрик карданд. чӣ гунае ки мебинем дар ин бинои дугониҳо Ислам Махачевро барои шоҳи панфурпан шуданаш табрик карданд. баъди муҳориба Александр Волконовский норозигии худро баён карда дар твиттер чунин суханҳо навишт. худи ҳозир муҳорибаро тамошо кардам. ман дуюм, сеюм ва панҷум раундро гирифтам. ҳайронам ки дасти маро ба боло набардоштанд. биёен реванш ташкил кунем. дар куҷое ки набоша ва дар кадом вақте ки набоша, навиштааст Волконовский. ва Махачев дар ин суханҳои ӯ чунин ҷавоб дод. такроран муҳорибаро тамошо кардам. гапа росташро мегӯм. аз 25 дақиқа Алекс охирон дақиқаи муҳорибаро гирифт, навиштааст Махачев. дӯстон, фикр мекунем ки реванши онҳо маънои хуб дорад, аммо ҳозир онҳо ҳар дуяшон бояд ки дар вазнҳои худ камарбандҳои худро ҳимоя кунанд ва баъд боз метавонанд ки вохӯрда реванш гузаронанд. аммо боша ҳозир пулҳои коркардаи иштирокчиёни муҳорибаҳои унвониро пешкаши шумо мекунем. пулҳои коркардаи Александр Волконовский $1,300,000, а пулҳои коркардаи рақиби ӯ Ислам Махачев боша $1,50,000. пулҳои коркардаи Яи Родригес $320,000, а пулҳои коркардаи рақиби ӯ Ҷош Эммет боша $130,000. дӯстон, ин буд навори имрӯза. ҳатман дар канали мо обуна шавем, фикр ақидаҳотонро нависен. то боздид, хонободу сарбаланд бошен.